маҳтоби миралиева омӯзгори собиқадор ки солҳои тӯлонӣ дар коллеҷи ҷумҳуриявии рассомӣ ба номи олимов ба шогирдон аз фанҳои таърих ва ҷомеашиносӣ дарс додааст рӯзи чору июн аз олам чашм пӯшид ба гуфтаи наздиконаш маросими ҷанозаи марҳум рӯзи паҷ июн баргузор мешавад риштаи таърихи донишгоҳи давлатии тоҷикистонро хатм кардааст ӯ солҳои зиёд дар коллеҷи рассомӣ ба шогирдон аз фанҳои таъриху ҷомеашиносӣ дарс медод و چند مدت معاون مدیر این مؤسسه نیز بود محتوبی میرالی و سال 2020 با مدال خدمت شایسته و سال 2008 با عنوان کارمند شایسته تاجیکستان سرفراز گردانیده شده است محتوبی میرالی و در مطبوعات نیز به طور فعالانه در بوره مسائل مهم مقاله ها می و ابروز نظر می کرد مرحوم خواهر امیرشا میرالیف یاردمچی سابق پریزیدنت در مسائل کادری رئیس سابق ولایت خطلون ва муовини собиқи раиси маҷлиси намояндагон аст